rahmatullahi va ta'ala va barakatuh. Assalomu alaykum. Подписчикони Архо, зинда бошен, сарбаланд бошен. Худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Як ҷаҳон ташаккур барои поздравлениятон. Бовар кунед, хеле миннатдор ҳастам ай ҳамат бародарҷоно. Худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Рости гап мо ден рождения қайд намекунем. Ден рождения қайд намекунем. Все равно приятно, очень приятно. Саломат бошен. Худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Бародарҷоно, имрӯз мавзӯи мо дар бораи пастава, ҳамин обложкаи видео ҳамат хит кардем ки имрӯз наводи мо дар бораи пастава меравад. Бисёр маҳал мегуфтем бародар, як бор ҳамо очкиёта бигида бе очки гап зан, ина барои хотири шумо очкиё ма гирифтам. Бародарҷоно, очкиёро ман мемонам ба ёли линзаҳошон ҳамаш шариш кардагиам. Дар наводи пештарам гуфта будам, вай барои блад хеле гуфти гапҳои хидмоки катагӣ мекардани нестая. Хай набо бе очки гап мезанем. Дар бораи пастава, бародарҷоно, пастава ман дар ҳамон навораи пештарам гуфта будам ки пастава чӣ хеле мешавад. Агari як кас савол дод, ака пастава чанд намуд мешавад? Пастава ягон намуд намешавад. Пастава як пастава, чӣ хеле ки набоша ҳамон хел пастави тад мекунанд. Та ба ҳамон пастава мисол гап зиндон меравӣ. Ака бо ман намедонам ки чӣ хеле паставаҳо бошад. Паставара чӣ хеле мекунанд? Ҳозир агар ҳамин бипурсем 80% ҳамин арестантҳо, мумкин ки 90%ш бипурсем, любойш мега ки ака ба худо ку мара пастава қати широндагиам. ҳамаша бипурсем мега ман пастава қати шиштагиам. ва ҳам чанд фоткае ки дурхмадаги бромадагием, ҳамаша ҳамин хел дидагием, ҳамин хел бародароро ки дидагием, бовар кун ҳамаша ҳамин гапа гап мезананд. Пастава чӣ хеле мешавад бародарҷоно? Пастава ҳамон маҳале ки агар ки ягон инсон дорӯфурӯш бошад, маводи мухаддир, ягон инсон оружие мефурӯшад, ҳамин хел аст, ё ки сутуниёро, духтароро мефурӯшад, ҳамин хел аст. ҳамиёро по личности қабида намешавад. Мисолга по личности қабида намешавад. Ва ё хушона мисолга бо ум намегиранд ку, ва ёро мисол дасти дига одамо қатӣ мекунанд, дасти ҷавонони ёш қатӣ мекунанд, ё ки ягон шиносошон, ё ки ягон кас аз сон зиёдтар метиҳанд, ба дасти дига одам ҳамин кора пеш мебаранд. Худшона тоза ҳисоб мекунанд. Лекин ки ҳозир технология хеле пешрафтагия. Пеш камера мекардем, мерафтан як камери майдака як ҷода мемондад, мисол ҳозир через спутник агар дар пул боша сиёмкат мекунанд, ягон мушкилӣ нест. Ано инсонҳоро чӣ хеле пастава мекунанд? Вақте ки гирди банора ҳамара меқапанд, ҷавонҳоро меқапанд ки барои 100 грамм я 200 грамм я ҳаёташ хел ба ҳамин 20 соли ҳаёташа мисолга месӯзад. Вақте ки ва ёро меқапанд, ва ёро албатта дар дурун оперативни группа ҳаста ки ва ёро мисолга мезананшон, дар ток мемонаншон, азобҳои сахт ай пеш нигаршон мисолга пеш дастшон дорад. ӯ азобҳоро ҳар одам тоқат карда наметавонад. Албатта ҳамара гап мезанад, даже ки коре кардагӣ нест ай гап мезанад. ин барое ки якум бор мешинанд, ира меган перевиаход. ё одамое ки ресидива ё дахл надорад. Ана ва ё ҳамин сепишкара дига, ҳамин сепишка ба сепишка рафтан мегира, иш даваиш ва иш даиш мебиёнд, дар ҳамон барон мерасанд. ҳамон баригара калоншона барон меган. ҳам слова барон худаш баригае. Старши за баригоҳо. Ана барона ки қапидан, чӣ хел вайра меқапанд? Вайра дар хонаш дору нест, ягон чи нест, по личности қапидан вайра невозможно. Мегиранд 1 кило дору дар хонаш мепартоянд, ду кас одамои худшона мебиёранд, мемонанд, мегӯянд ки о мо ҳамин кас мегирифтем, тамом, сами главное что вайра қапидан. А дига дела худаш пӯшидан мегирад. Вақте ки мега ман накардам, ман ин кора кардагӣ нестам, ба гардан мегирад. Баъд ҳамон одамое ки ой хақиқатӣ додагишон буд ку баригагӣ мекарданд, мерафтанд мефурӯхтанд, ба ҳаворо якта оварда иша ба вайш якҷоя мекунанд.
بعد دیگه уже تمام ایش وایشا میگه وایش ایشا میگه دیگه همین خطی تمام уже срокша мегира ира меган пастава як наворе ки шумо равон карда будем мада як таксиста ё ки намедонам як ҷавон як бачаи ёш як духтара короче изнасиловать мекунад ҳамхел аст изнасиловать чӣ хел хона мебарад дар хона истифода мебарад шаб то саҳаре меравад духтар заявление менависад мехапанаш ҳамон бачара мехапан ин уже пастава нестай шумо мисол бисёр ака инами видеоро равон карда бисёр касад зенки ака ҳамин чхеле мешава ҳамин духтари ҳамин бачаи тоҷика пастава кардагия ин пастава ҳисоб намешавад ин бача худаш гирифтагӣ бурдагия духтара бурдагӣ истифода бурдагия то саҳара ҳамин хел ҳаст мумкин ки сум надода бошаш мумкин ки ягон хафаш карда бошад ягон малашто мисол бисёр кораи бай мегзарад кохе он духтар рафтагӣ заявление навистагия бачара бурдан маҳкам карда ин ҳатман статьяи вай мешава 131 131 част может 3 2 ки шахсшон медонад ё мисол гап статьяи изнасилование статьяи неуважительная дига ира агар шумо бигем ки пастава и пастава ҳисоб намешава бародарҷоно ин ҳатман срок мегирад мешава ки срокш натиҳанд агар ки ягон зан дошта бошад несовершенный ребёнок дошта бошад духтар брава заявленияша бигира қафо вақте ки заявления қафоам ки бигира уже дела ҳуй шидагия ира фаҳмида бигирем дела ҳуй шидаги барои деларо маҳкам карда бояд ягон чира нишон бидед по-любому короче ман чӣ гуфтани ҳастам бародарҷоно ки ин пастава ҳисоб намешавад ин пастава нест ана паставае ки ман якум гуфтам ман ира пастава ҳисоб мекунам баъд бародарҷоно бо як чизи муҳими дига мо ҳар рӯзи шанбе навори прямой эфир мекунем дар ҳамон прямой эфирмон як аз дар омада буд бисёр гапҳои қабеҳ зада буд тоҷикои мои хелан тоҷикои мои вообще тоҷик ҳеҷ қадр надорад тоҷик гап зада наметавонад аки ин маълумае ки ту ягон кина дорӣ ё ки мумкин ки худат тоҷик нестӣ менависӣ бисёр мо намедонем охи ту ки ҳастӣ аки мо сахт накуфтем некем ки по аккаунт можно ягон проблемаш нестай ман да ту чӣ гуфтаниам ҳар як тоҷике ҳастай ту ба ёро намебинӣ барои чӣ ки мирғ пеши мирғ меравад фаҳмидӣ шер пеши шер меравад ин худат имина худат мирғӣ ту хеле тоҷикоро намебинӣ ҳамаи тоҷикоро мегӯй тоҷико ягон кас надорад моз якам тарагами видеоро мемонам там очень много народу и все едут то в Москву кто там короче ну разные кто там в Киев едет там пацаны были там таджики там такие ну, они по раскрутке ездили они в одном лагере одного положенца беспредельщик был один положенец, они его просто до смерти забили, там гантелями, короче, там убили его, их всех объявили и по России везде раскинули их. И вот они вот так вот катались, вот эти пацаны ко мне попались, но их вопрос потом решился. ҳамин хеле одамое ҳастанд меброянд гап мезананд дар бораи ҳамин тоҷикои худмон дар бораи миллат дар бораи ту помирӣ ҳастӣ ту кулобӣ ҳастӣ ту ваҳдатӣ ту ғармӣ ту нимекҷоӣ ё душмани миллат ҳастанд бародарҷоно ё душмани маватан ё ҳамара инаи мара да ту ҷанг медозанд тура дама ҷанг медозанд ҳамин хеле мебиёянд дар сайти моро мегӯянд ки фалони блогер ҳамхелия дар ҳаққи ту гуфт вайра мерава бо блогера мегӯяд ки эй худ дар номи ту хеле гап зад ино ҳамин ёра як проститутка меганда ё проституткаи ҳақиқӣ ҳамиё анохи аккаунтҳои дига қатъи медороянд гап мезананд барои ай хеле инсонҳо эҳтиёт бошед ин видеое ки бародарое ки тамошо кардем шумо хеле видео беҳад зиёд ҳастай рости гап аки ман намемонам бисёр чиёра ки барои чӣ ки бисёр ҷавонони ёш тамошо мекунанд бисёр саволо метаҳанд мисол ҳамаи видеои маро тамошо мекунанд даже мактаббачаҳо ҳастанд тамошо мекунанд да ин зараршон мерасад фикр нав ҷавон ҳастанд хиёл мекунанд ки ҳамин кор мисол дастойни тоҷикан дастойни чиян гуфта дига ё ҳамин бахтшон дарам мекашанд мегиранд ҳамин хел аста яка и барои инам хеле мирғора буд ки нишон додам медонам ки вай ҳамаи видеоро тамошо мекунам и барои ҳамаи инсонҳо аста
як бори дигар мехоҳам такрор кунам, тамоме кас фарқ надорад, ай ваҳдат ҳастӣ, ай помир ҳастӣ, ай кулоб ҳастӣ, ай ҷое ки ҳастӣ дастойни ҳастӣ, бародари ма ҳастӣ, фарқ надорад. кулли мардуми тоҷик алҳамдулиллоҳ аз Тоҷикистон хеле обод шудагӣ дидистин. ай дигар давлатҳо ай дигар ҷо мебиям тамошо мекунанд, ай дигар ҷо мебиям афсуси мисол мехланам ки мехоҳем ки давлати мо ҳам хеле обод бошад. ина мебурад яктамарг мебурад дигар минами тоҷикои мои хелеан тоҷикои мо хелеан инами гапҳо ҳамара мисол гап ҷазир мекунанд. бародаро чӣ гуфтанӣ ҳастам дар бораи як бародари қориҷон видеое ки худ тамошо кардӣ. Ман дар бораи мегуфти дар бораи мулло гуфтӣ, дар бораи видео дар бораи қориҳо гап задӣ. ман дар бораи ягон қори дар бораи ягон муллои дастойли гуфтагӣ нестам. ман дар бораи ҳамон инсонҳое гуфтагӣ ҳастам ки ба ном мулло ҳастанд, ба ном қорӣ ҳастанд, ба ном ҳоҷӣ ҳастанд. ин дар ҳаваё дахл дорад қориҷон. мо хоки пои муллоҳо мешавем, қориҳо мешавем, одамое ки дастойни ҳастанд ё лезид намекунанд ки даёни надад. охир намедонам як касе ки мисол гап ҳоҷӣ мегӯянд меранд дар ҳаҷ хушона селфи мекунанд, мебиёянд нишон метаҳанд хушона ба ном ҳоҷӣ мегиранд. бовар кун мебинӣ блогера мерава ҳаҷ мебиёяд рақоса мешавад, рақоса мебинӣ ҳаҷ мерава мебиёяд актёр мешавад. ин ҳамҷош камтарак задиват мекунад. ин барои ҳамон инсонҳои бародарҷон қориҷон хафа нашав адорат бошад. ин барои худат ворин одаморо нест, барои худ ворин инсонҳоро нест. қори мо ҳамаи ман бародарои хеле зиёд дорам алҳамдулиллоҳ ки қорибачаам дар Тоҷикистон ҳама алҳамдулиллоҳ бара ҳаққи худшон мераванд, ягон ҷо далезид намекунанд, сиёра сиёҳ мегӯянд, сафеда сафед мегӯянд. ин барои ҳамон муллоҳо ҳамон қориҳое ҳаст ки дар ҳақиқат медонанд, ҳамаи чира медонанд, кору амалошона ки мебинед дигар камтарак аталкиватса мекунанд. қориҷони ҳама хел ҳаст ки бовар кун мо ёро бисёр дидагем дар зиндон ва ё дар фарқш нест. ту кӣ ҳастӣ? қорӣ ту эшонӣ ҳастӣ? ту фақат пастукат қатӣ худат сенид мекунӣ, ту дар сенуд мекунанд, фақат пастукат қатӣ, фақат рафтору кирдорат қатӣ. агар мулло бошӣ, қорӣ бошӣ, бугӯй ки мардумаро ҳурмат кунед, ман муллоям, мардумаро ҳурмат кунед, ман қориям, он маҳал хато мекунӣ. хонда мегӯям барои худа хондагӣ, инҷа қонуни худша дорад. оз бо мумкин сразу дар фикрот биёяд ки ва ё ҳамаш мусулмон нестанд. мисол ҳастаку мисол қориҳое ки ӯзам мегӯям ку ба ном қориам ва ё дарам хеле фикр мекунам. не, унҷа дар ҳар унҷа закони худша, унҷа закони худи закон дорад. агар ки ту ҳама хел инсон бошӣ ва дар ҳақиқат қорӣ бошӣ, мо одамое ҳастанд ки бародарҷон медроянд бовар ки ба статьяи 158 медроянд, статьяи дуздия 159 медроянд, статьяи мошенничества 228 медроянд, статьяи доруа барига ҳамин статьяҳо қатъӣ медроянд. бовар кун ку бовои қориҷон як хелш аёҷа қории Қуръон мешавад меброяд ва ёро дар ҳама ҷо ҳурмат мекунанд. одаме ки қории Қуръон ай, одаме ки соҳиби илм аст, одаме ки правилнара гап мезанад, ҳадисҳоро гап мезанад, худаш дар он коро мисол гап лезид намекунад, рангини муллои гуфтагӣ маборин. ё шумо дар ҳамун дурудам ҳурмат ҳаст, дар шумо эҳтиром ҳаст, бовои қорӣ дар шумо тамоман дахл надорад. мо хоки пои муллоу қориҳо мешем. ман фикр мекунам ки хафа намеша видеои кардаги ман. барои аввал мегӯям бисёр маҳал ки оли як мирғи дигаам биромадаи видео кардааст дар бораи ман, эҳтиёт ша. ман трамқа мегӯям ки мирғ ту эҳтиёт ша, албатта ту ҷавобша мегирӣ, ҷавоби видеота албатта мегирӣ. мада жалкае ки мисол дар семяи ту дестивид мекунад, инам кору амали ту, корое ки ту кардаисти дар родители ту мисол гап дестивид мекунад. шатара ту мехӯрӣ, родители ту мисоли гап пушаймон мешаванд ки бачаи ман чӣ кор кард, чӣ бай хелӣ шуд. мумкин ки петушарни баранад, мумкин ки ту петух бошад, дар ҳамин ҳаётат ту петух бошад, фаҳмидӣ? он маҳал мумкин ки бародар дошта бошӣ, бародари дастой надошта бошӣ, мисол гап мегӯяд, мебурояд, барои чӣ ту петушарни рафтӣ? эҳтиёт бош. мо мисоли гап угражат намекунем, иншоалло ки дестивид мекунем. ман фикр мекунам ки там мефаҳмӣ, там тамошо мекунӣ, видео ба тура ҳатман мерава мераса, ту бори мирғода мерава мераса, некем ки эҳтиёт бош. эҳтиёт бош ки ма чӣ хеле ки набоша,
мумкин ки ман ягон ҷӯй ягон чиза задиват кардагиам, ман худам намедонам. Неким ки ман намехоҳам ки дар родителите задиват кунам, намехоҳам ки родителите мисол гастрадат кунам. Неким ки раст дел рафт ба ҳамин кор, иншоалло ки вақти соат дорад. Вақти соатиш ки омад, албатта худат мебинӣ. ба бародарое ки ҳастем, худованд ҳамата нигаҳдор боша. Шерои нар бо видео кардин роӣ кардин ки ман яду хона рафтем, мисол чӣ додагием, передачка бигем, передачка додаги ҳастем. худованд ҳамата нигаҳдор боша. Шерои нар ман шуморо дар каналон монда наметавонам. худои нохост ягон гапа хабар мешавад, мумкин ки бикаша файротон кунанд, гӯянд барои чӣ кора кардӣ. барои ҳамоқа ҳеҷ маҳал ман шуморо дар канали худам намемонам. мисол ка мегӯянд акаҷон амира дар каналат намемонӣ. агар ки ман дар каналам бимонам, ҳамин наворои шуморо ин худнишонтиӣ мешавад. ҳамин кора кардӣ, аёдат бибирор. як садақа кардӣ, аёдат бибирор. иншоалло ки ман медонам ки бародаро ҳеҷ маҳал аёдаш намебироранд. вақте ки ту як дона гургита мебарӣ, метиҳӣ ба бародарора ё ки ба падару модарошона, ҳеҷ маҳал аёди ягон кас намеравад. برادرجانا فخر دارم از زمین تا آسمانم تاجیکم در همین روز یکم گپیلیش میزنم خیلی میشود که لذت میکنند در ناموس انسان لذت میکنند پریدیوسه که مثال گپ زنی. برادرجانا خداوند همه تا نگهدار باشد، در امان الله باشین. یکم گپی پست بلند زدم، بخشش زیاد. السلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته.